Оҷонси авиатсияи граждании Тоҷикистон ба таҳқиқи шикояти Узбекистон ҳаво йуллари шуруъ кардааст. Қаблан масъулони ширкат гуфта буданд, ки қимати хадамоти Фурудгоҳи Душанбе гарон аст ва ҳаракат дар масири Тошканд-Душанберо барояшон зараровар кардааст. Азиз Набизода, муовини аввали раиси Оҷонси авиатсияи граждании Тоҷикистон рӯзи 27 апрел дар суҳбат бо радиозуди гуфт, масъалаи ширкати Узбекистон ҳаво йуллари дар ҳоли баррасӣ аст. Набизода афзуд, аллакай бо намояндаи ширкати Узбекистон ҳаво йуллари дар Тоҷикистон гуфтугӯ карданд ва парвозҳои Душанбе Тошканд қатъ нашудааст. Ин масъули Оҷонси авиатсияи гражданӣ гуфт, парвозҳо дар хатсайри Душанбе Тошканд бо муваффақият иҷро мешавад ва барои идомаи он бо ширкати Узбекистон ҳаво йуллари ҳамкорӣ хоҳанд кард. Дар ҳамин ҳол ҳафтаномаи нақлиёт нашрияи расмии Вазорати нақлиёти Тоҷикистон дар шумораи ахири худ аз қавли намояндагии Узбекистон ҳаво йуллари гуфтааст, ин ширкат ба ҳеҷ ваҷ аз парвоз дар масири Тошканд-Душанбе ва баръакс даст нахоҳад кашид. Орифҷон Рӯзимуродов, раҳбари намояндагии Узбекистон ҳаво йуллари дар Тоҷикистон гуфтааст, ширкат барои тахфифи хидматрасонии фурудгоҳ мактуб фиристод. Агар дар ин иртибот ҷавоби мусбат ҳам нагирем, аз парвоз нияти даст кашиданро надорем, баръакс мехоҳем, ки онро бештар намоем. Оҷонси авиатсияи граждании Тоҷикистон дар ҳоли шикояти ширкати Узбекистон ҳаво йуллариро баррасӣ мекунад, ки қаблан сафорати Узбекистон низ аз мақомоти тоҷик хоста буд барои ин ширкат сабукӣ бидиҳанд. Масъулони Узбекистон ҳаво йуллари рӯзи 25 апрел имсол дар суҳбат бо радиозуди гуфтанд, ки аз ҳар парвоз аз 5 то 8 ҳазор доллар зарар мебинанд ва гӯё танҳо барои ташаккур кор мекунанд. Дар ҳамин ҳол масъулони фурудгоҳи байналмилалии Душанбе гуфтанд, нархи хидматрасонии онҳо бо хадамоти зидди инҳисорӣ мувофиқа карда шудааст. Парвоз дар хатсайри Душанбе Тошканд 1 сол боз идома дорад. Дар ҳоли ҳозир дар як ҳафта як бор ҳавопаймоҳои Узбекистон ҳаво йуллари аз Тошканд ба Душанбе ва баръакс парвоз анҷом медиҳанд.